11 сотиқ будай. Инами решётка дальше ус мерафта. Поёнам решётка дора. Дарозиш 75. Поёнда забор будай, короче, заборои бетонӣ. Ӯ ҳам девола граница, ӯ ай девола ё ҳамсоя. Хай хона амакиш будай. Иҷам хеле поворот дора. Рай главный. Свет 24 соата ҳастай мега, короче. Якум хона. И 7 метра, 6 метра. Ай 6 зиёдта. Отопление, печка? Духовка? Ганда гармай ку. И комната ба фирм 3 ба 3, и комната ба фирм ки ё 7 ё 8. Граница угли хона, он угли хона инай 670. И тараф тарафи Қирған, заправка. Заправка астуна, заправка астуна. И тараф Қирған. Инаи Куталит меброид отделай суд ноҳияи Вахш центрда и тарафи Салхози Вахш мерава. Автомойка, таъмири чархҳо ҳамаш пешда. Ина номеру. Бародарони азиз, якта лайк, якта комментарий, чоп комментсия, видеоро поделиться.